Ассалому алайкум, духтаракои зебо. Ҳозир ман анами ин чизро чӣ хел истифода мебарем, нишон медиҳам барои шумо. Ин дарунаш манам хел чиз дорад. Беҳтарин чиз. Артиклаш 5807, аҷоибот. Ҳозир ман мемолам. Дарун мебинем чӣ хел. Ин хел кафки аҷоиб дорад. Анам хел мекунем, мемолем. Рӯи аҷоиб хушрӯи този чӣ мекунад. Хел мемолем. Дидед, чӣ хел аллакай бӯшам аҷоиб хушрӯ. Хел ҳама ҷо ба мемолему баъд мешӯем. Акнун ман барои видео шуданаша нишон намедиҳам, не ки мана, духтаракои азиз, ҳамина молидам. Анакнун баъдаш аҷоиб рӯз свежий, хушрӯ, тоза мешавад. Албатта, заказ кунед дар анами номерҳое, ки ватсапи ман мондагӣ, заказ кунед, равон мекунам тамоми шаҳрҳои Россия, тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон бе ягон проблема.